омӯзиши бизнеси ман бародаро, имрӯз мавзӯъ дар бораи кросовки гап мезанам. Бо диққат гӯш кунед. Шахсоне ки нав бизнеса сар мекунанд, он шахсоне ки бизнеса уже пеш бурдасиянд, шумо уже медонед ки дар кая коробкаш кадом модело мешавад. Ин суханои ма барои нафароне ки нав ами кора сар кардед ва савол метавонед ки дар як коробкаш ин размер бимон, ай размер бимон. ҳозир ман шуморо гап мезанам ки барои чи ман отказ мекунам. Хуб бародарон, нигоҳ кунед. Вақте ки шумо як модел вибр кардед, дар як коробкаш 8 парай, 41 1 донай, 42 1 донай, 43 44 2 таи, 45 46 1 таи мешава 8 пар. Ира взросли меган бародаро, дар як коробкаш як свет меравад. вақте ки шумо мегӯед ки 42 ро бигӣ дар ҷош 43 бимон, ё ки 43 ро бигӣ дар ҷош 42 бимон, мумкин нест ай хеле коро. ҳамин хел размерни риядай ҳамуро мегири, оптум мерава бародаро. вақте ки размер алиш кади, и уже розниса ҳисоб мехӯрад. барои мо як баробар қимат мешаванд. нархи оптум кишид бародаро, ина масалан ҳами 1500 оптумаш ҳо 8 парай дар дурунаш 12000 мешава як коробкаш. дури вайда мумкин нест ай свеч алиш кадан, коробкаш алиш кадан, размерош алиш кадан 46 биги 45 бимон, 42 бимон, мумкин нест ай. хуб дуюм коробкаи чӣ тари мешава? 36 1 37 1 38 39 2 таи 41 1 таи мешава подростки размер, яъне ай 36 то 41 и ай 41 то 46 взросли, ай 36 то 41 подростки. бо такрор мекунам. взросли 41 42 1 таи, 43 44 2 таи, 45 46 1 таи. я размер маламерка мераванд, мешава 8 пар дар як коробкаш. ина мумкин нест размерош алиш кадан ё ки свеча. хуб дар бораи подростки 36 37 1 таи, 38 39 2 таи, 41 1 таи мешава 8 пар. ира мумкин нест размерош алиш кадан, свеч алиш кадан. я модела вибр кади дар дурунаш 8 пара як свет размерни рият. хуб фаҳмидед на бародаро, шахсе ки заказ мекунед барои кросовки. хуб бародаро, фарқи надорад кадом модела ки шумо заказ мекунед, 8 парай размери рият. хуб масъалаи либоса, курка вибрат мекунӣ, брижои ғавс вибрат мекунӣ, чизе вибрат мекунӣ, ино бошанд 6 таиву 5 таи мешаванд дар упаковкашон. як свет размерни рият, яъне 48 50 52 54 56 5 тага, ан як хелиш 6 тага размерни рият меравад. як свет масалан ҳастай 750 сум оптум, 850 сум оптум, 950 сум оптум ҳам рафтан мегирад. кросовки боша аз 600 рубле то 3300 дорум оптови сена. агар ба фиқри ман мувофиқ бошем бародаро, бинависем фикротуна. ина бародаро, шахсе ки мехоҳад бизнес сар кунад, тамоми шаҳрҳои Россия ма роҳӣ мекунам бо нархи оптум, бигирем бизнеса пеш баред. қади ма кадоме ҳамкорӣ мекунам бародаро, ба дил пур бошен. ма то ҳозира суми кадоме гирифта бошум, амонатша ҳатман расондагим, ягон бор сум ягон каса нахӯрдагим. агар ки ин кора бикунӣ бародаро, номта барвақт мебурам дар ютуб ки ҳамин одам мошенник бародаро. ман аю одамо нестам. ҳар шахсе ки айма мол мехарам, ман мола ба ҳамон соҳибаш мерасонам. хонободу сарбаланд бошен. дӯстони азиз, ватсап дар каталог бинависен, суратоша роитон мекунам бо нархошон. агар ки добавит кунен бигӯен дар группам, ма группа дорум бародаро, добавитон мекунам. ҳар моле ки дар группа мебуре бо нархои оптум, шумо ҳам мебинен, бо хабар мешен. агар ки маъқул шид заказ кунен, тамоми шаҳрҳои Россия роитон мекунам. тарзи роӣ каданша гӯш кунен. дигар шаҳрҳода боши ба тариқи пейк роӣ мекунам. аввал адреса нигоҳ мекунам, складора суратша роид мекунам адресша. агар ки бигӯен ҳо мешиносум амиҷара ё ки медонам ами адреса, баъдан бора роид мекунам. ай пеш худам роид намекунам бародаро, мо ба почта роид намекунем. хуб агар ки дар Москва бошен, агар миён ай метро Марино бортона қабул мекунем. хонободу сарбаланд бошен дӯстони азиз. бародаро, ай ширкати дорои гиёҳӣ муроҷиат кардесем. узмах витамин омадагай, ай чанд омад витамин тайёр шудагай барои одамои қадро дароз кардан. касоне ки мушкили қад доранд, метавонанд ки қадшон дароз шава. курс лишениш бошад 2 пачка мешава, ай 5 то 8 сантиметр медавона. ира одамое ки ай 16 то 24 сола истеъмол мекунанд. дорем ки барои одамои кӯдакора метавонед ки дар рӯи экран буда муроҷиат кунед. ай 3 сола то 24 солара ҳаст. марҳамат, номерро дар рӯи экран.